Салом алейкум дӯстон, рӯзамагитон бахайр бошад. Хуб, бардорам омадаги магазин хидиш Samsung A15 хелаги 4/28 чехол стекломаш тури кардан додем барои ки рӯзи саиди ҷумъа ва иҷара бошад. ҳозир бардорам бошад я подарка ина биги кутага я подарка бигу чӣ мебурад ва ҳозир подарка тағдим мекунем. Баъд ие бошад насиб худо хоҳад акай Ҳабибулло метро 5 шоссе дастаф кардаги заказ кардаги тример буромад мошинка. ҳозир якадата мошинка метиҳем худо хоҳад. ҳозир мошинка овардагим на овардам бо ва ин ҳозир бошад акай Ҳабибулло да инам Samsung A15 4/28 заказ кардаги якадам ҳозир бошад подаркаша ман худо мегирам барои ки якадаш неста. акай Ҳабибулло нигоҳ кун. хоб ина подарката мегирем мекушемш. хоб худода подарка буромад наушники MT35 наушники беспроводно. ин хеле наушник подарка буромад брат дидеси. худо хоҳад ҳозир ятиша мегам наушники қати телефонот равонаш мекунем. хоб раҳмат калом барои боварӣ барои заказ гап неста. худак татиёт ки брат гӯшнаванди занг бузад.